Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, подписчикои канали Маъмур Азия. Имрӯз бародармон инҷа кирмакҳои Калифорнӣ доштааст. Биёгумус қатъи машғул будааст. Ҳаминҷа даъват кардан омадем. Аввал биёгумус чӣ фоида дорад, чӣ процесс дорад, ҳамаша фаҳмондем. Баъд ахиронда бо метавонем ки касоне ки нав сар карданиянд намефаҳманд, маълумот надоранд дар бораи ҳамин чиз. Дар охирон ҳамаша ай нол хеле оддӣ содда карда фаҳмондагием. Ссилкаи каналаш дар описание дар комментарий мешавад. Телефон номероша мемонем. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ҳатман подписатсия кунед. Касоне ки завқманди биёгумус ҳастанд, ба канали биёгумус Калхозобод бидроед, дастгирӣ кунед. Наи бародари ҷавонмон бизнес сар кардааст. Аз шумо фақат дастгирӣ кунед. Инам як ҳиссагузорӣ ба пешравии давлатмон аст. Подписатсияро фаромӯш накунед, фикри худтонро дар комментарий гузоред, лайка фаромӯш накунед. Саломат бошед, видеоро то охир тамошо кунед. Ассалому алайкум маъмурако, имрӯз хонаи мо омадед. Кирмако ҳозир дар айни ҳол чӣ хелан, барои чӣ дар коранд, биягумус барои чӣ дар коранд, ҳамаша маълумот метиҳем. Барои шумо агар дар ҳамин чиз завқ дошта бошед, ҳар касе ки ба ҳамин чиз завқ доранд метавонанд ҳаминҷа муроҷиат кунанд ба мо. Мо дар инҷа як 19 квадрат кирми лоихараки тайёр дорем. Кирми лоихарак барои чӣ дар кор? Барои биягумус истеҳсол кардан. Мисол биягумус барои чӣ дар кор? Биягумус барои зироатҳо. Селитра мачавина ҳаст, митранфос ҳаст, мо ба заминҳо медиҳем. Аз онҳо ҳам ин қувваташ зиёдтара да. Барои ҳамин биягумус лозим аст. Биягумус вақте ки мо ба замин ёки ба зироат метиҳем, зиёда аз таҷриба гузаштагӣ 20 рӯз аз 15 то 30 рӯз пештар мепазонад ва 20-30 рӯз зиёдтар нигоҳ дошта меистода, ҳамин свежӣ. Дар давоми вақте ки ҳамин помидора кардам, дар 120 рӯз мешуд, дар 90 рӯз ба ҳосил аллакай даромад. Гуфт фақат ман чанд сол шуд кардагиам, ҳам ҳосилаш ин қадар зиёд шудагӣ набуд. Гуфт аз 1 кило помидор 5 кило гирифтанӣ бошед, то 8 кило ҳосилаш зиёд мешавад. Ин чизро ҳамаи бисёри одамон намефаҳманд, барои ҳамин чиз ин қадар истифода намешаванд. Одамоне ки медонанд, аз ин чиз аллакай истифода бурда истодаанд. Дар ин ҷо бисёри одамон мехаранд. Мисол биягумус ҳатто ки дар таҷриба гузаштагӣ аст. Гуфтагианд ки агар дар давоми 1 сол як одам агар ҳамин фақат зироате ки аз биягумус шудагӣ аст истеҳсол кунад, ба касалии зоб, дил, астма, давления, ҳамин хел чизора касалиша то 30% нобуд мекунад дар давоми 1 сол. Вақте ки мо аз ин мачавин селитра истифода мекунем, зиёда аз 10 сол 15 сол шуд ки ҳамин мачавин селитра бисёр зури бар шудагианд, митранфос аст. Бисёр мо заминҳоро наркоман карда парвартагӣ ҳастем. Ҳамин мачавин ёки селитра намедиҳем, қад намедавонад ё ҳосил наметиҳад, ёки замин зур намешавад, ҳосил зур намешавад. Аз ин чиз медиҳед, агар мачавин ёки селитра, як селитра давоми 50 рӯз ба ҳамин замин дестфид мекунад. Аз ин бошад то муддати 5 сол, 4-5 сол дестфид карда метавонад. ҳамин дар нигоҳ карда метавонад свежӣ дар ҳамонҷо дестфид ба ҳамин зироате ки шумо накоридед, дар ҳамин замин додаед, лекин накоридед. Давоми 1 сол меистад, то вақте ки реша ба ҳамин биягумус ки намерасад, ин зироатро намегирад, ҳосил ба худаш намегирад. Вақте агар шумо ҳамин зироатро коридед ва реша гирифт, аз решаи ҳамин об ки расид, аз реша мегирад. Аз решаи ин озуқа мегирад да ин чиз. Шираи ҳам хеле баланд дорад. Зиёда аз 22 элемент дорад дар таркиби кирм, аз кирм баромадагии поруб. Поруби оддӣ бошад 7-8 элемент дорад, ин камтар аст. Аз кирмакони лоихӯрак баромадагӣ бошад, зиёда аз 22 элемент дорад, ки 8 намуди элементи ин дар дунё, дар ҷаҳон ёфта намешавад. Ёфтанаш бисёр душвор аст да. Намешавад да. Ҳамин фақат кирм истеҳсол мекунад ин чизро. Мо ҳозир кирмакора ҷавсиша нишон метиҳем. Шумо да чӣ хел аст, барои чӣ кор кардан дар кор аст. Дар ҳаминҷо кирмо бисёртар аст дар мо. Биоректормо бисёр аст. Дар ин ҷо ҳозир мо тайёраш тақрибан дар ин ҷо 19 квадрат бар ин ҳаст да. Дар ин ҷо ҷавсии кирмо анам хел зиёда аз 5 моҳ гузаштагӣ аст. Чун барои бизнес ҳам зуртар аст. Ин болоҳоя ҳамаш анам хел кирмо ҷавсӣ доранд. Ана чиқадр ки мебинед, я дар ҳамаи ҷош аст. Кирмо ҷавсии зур доранд. Ана хел кирмо ҷавсанд. Боз дар дигар ҷояшро нишон медиҳем ва шумо маъқул бошад агар ба ягон кас ки завқ мекунад, кирмо ана хел бояд ҷавсӣ дошта бошад. Ана чиқадр ки мебинед, ҷавсияш ана хел бояд ҷавс бошад. Аз мо зиёда аз 5 сол 5 моҳ гузаштагӣ дар ҳамин як ҷо истодааст. 5 моҳ
зиёдтар шуд дар ҳамин ҷояст. Бизнес барои ман бизнес сар карданӣ ҳастам мегӯяд баъзеҳо. Чӣ кор кунам мегӯяд ки ҳамин пули бисёр кор кунам аз кирмода мисол шумо як квадрат кирмро мегиред ба 2000 сомонӣ 1000 сомон ба пору мехаред 500 сомон ба семинблок ва 1000 сомон ба насос мегиред барои об кашидан мисол 5500 сомон мешавад. Ин дар давоми 4 моҳ 10 квадрат тайёр мешавад. Ин дар давоми 4 моҳ як кирм 10 карат зиёд мешавад. Як то бошад 10 то мешавад. Зиёдшавӣ аст ҳамин аз таҷриба гузаштагӣ то ба 700 дона зиёд шудагӣ не ки 500 та ҳисоб мекунам барое ки дар миён фавт аст ё ки зиёд нобудшавӣ дар мешавад барои ҳамин 10 карат зиёд мешавад гуфта ҳисоб кардагиам. 4 моҳ шумо аллакай 10 карат ки зиёд шуд шумо 10 квадрат доред мисол 5 квадратша мефурӯшед ба 10 000 сомон шумо расходи кардагиатонро ба зиёдтиш мебароред ва мондагиш ба шумо фоида 5 квадрата ба 50 квадрат тақсим мекунед дар он ҷо зиёд мешавад аллакай шумо 50 квадрат ки шуд шумо боз фурӯш карда 25 квадрата фурӯхта 250 квадрати 25 квадрати мондагиша 250 квадрат тақсим карда аллакай шумо ба шумо клиент ҷамъ мекунед худатон баъд одамонро ки ҷамъ кардед ҷалб кардед одамон ҳоли он қадар намефаҳманд вақте ки фаҳмидан зиёд мешавад ана баъд биягумус ҳам истеҳсол мекунанд асосан барои ҳамин биягумусашон одамон мегӯянд бисёри одамон ҳозир гирифта истоданд барои деҳқонӣ одамоне ки деҳқонанд барои замини полезиҳои худашон гирифта истоданд дар дигар ҷо ҳозир боз мо чӣ дорем биоректорои калон дорем ҳозир онҳоро ҳам нишон медиҳем. Ина бародарон дар ҳамин ҷо 70 квадрат мо тайёр кардагӣ ҳастем зиёда аз 2 моҳ шудагӣ дар он ҷо 3 ҳафта бар ин шуд 200 квадрат аст дар он ҷо дар ин ҷо шуд 70 квадрат дар бисёриҳо занг мезананд метарсанд ва мегӯянд ки савол медиҳанд ки дар зимистон чӣ хел нигоҳ кардан мумкин аст вақте партофтед то 30-35 сантиметр пору мепартоед вақте кирмро овардед ба болои анамун 30-35 сантиметр 30 сантиметр кам набошад 35 сантиметр бошад боз зур то 40 сантиметр кардан мумкин аст. Пахолро каҳ мегӯянд чизро мегиранд дар болояш мепартоянд ва бисёриҳо савол карданд ки дар таги килонка ҳам кунем мешавад килонкада аъло мешавад зур мешавад ино вақте хунукӣ мешавад барф меборанд 30-35 сантиметр гармӣ мебошад дар таги гармӣ онҳо дам мегиранд коркар намекунанд вақте ки дар хунукида коркар намекунанд вақте гармӣ ки шуд аллакай онҳо коркар кардана сар мекунанд хунукӣ бошад онҳо дар таг медоранд дам мегиранд мисол ина аз даҳоне ки ҳавр мебарояд ана ҳамин вақт рафта кӯҳи поруви нави говро агар гирифта як кӯҳ кунед аз дарунаш ҳавр мебарояд як ҷонзодҳои зиндаи ҳастанд ки ба чашми оддӣ дида намешаванд онҳо коркар мекунанд дар ҳамин гармӣ вақте хунукӣ мебароред он ҳавр намебарорад барое ки дар хунукӣ аст нав бошад дар дарун коркар карда истоданд барои ҳамин ҳавр мебарояд ана мисол шумо гуфтам чӣ хеле ки килонка мепӯшонед ва чӣ хеле ки поруро ғафс мепартед дар ин ҷо мо аллакай 2 моҳ шуд нав 10 сантиметр 15 сантиметр карда мо чизи нав партофтагӣ ҳастем озуқаи нав партофтагӣ ҳастем мисол шумо як квадратро гирифтед ба 10 квадрат тақсим кардед 30 сантиметр баландӣ дар айни ҳол агар килонка ҳам пӯшондед коркунӣ зур мешавад то дар тобистон 15-20 сантиметр мешаванд давоми 40 рӯз якум озуқаро медиҳанд дар ин бошад 50 рӯз уже озуқаро дода мешавад аллакай нигоҳ мекунед хурда шудагӣ биягумуси тоза кардагӣ ба онҳо баъд озуқа медиҳед ана баъд 5 сантиметр 3 сантиметр баъзеҳо 10 сантиметр 15 сантиметр карда озуқа медиҳанд мисол шумо 5 сантиметр ё 10 сантиметр озуқа карда додед муддати 20 рӯз боз озуқа намедиҳед дар як рӯз як маротиба об медиҳед дар тобистон дар зимистон бошад намиаш ба нигоҳ мекунед ҳамин намӣ бояд 80% бошад 80% гуфтагиш анахе ҷафидед бояд аз даст анахе барояд об вақте баромад ин 80% гуфтагӣ об ҳаст дар бадани даст дар ҳамин поруб 80% об дорад ба ин об намедиҳед муддати як ҳафта як моҳ ҳам ҳамин агар намӣ дошта бошад об намедиҳед ин ҳамин бизнеси хонагида мисол шумо духтур ҳастед ё ки усто ҳастед ягон чиз ҳастед ҳамин кора карданӣ ҳастед мекунед он қадар кори вазбӣ надорад дар як рӯз як нафар ҳамин як бор саҳар як мехезед нигоҳ карда мебинед ки намияш чӣ хел ҳаст нест кирмакон кор карда истоданд тамом дигар ягон кори вазбӣ надорад ҳамин баъд аз 4 моҳ аллакай ино ки тайёр мешаванд озуқа дар 20 рӯз баъд аз он 15 рӯз 10 рӯз тез озуқа мепартоед баъди 3-4 моҳ баъд аз 40 рӯз пас озуқаро партофтед онҳо мехӯранд 20 рӯзда бо баъди 20 рӯз ба озуқа метиҳем бо онҳо ки зиёд шудан гирифтанд боз тез хурда мегиранд 15 рӯз аллакай хурда мешаванд баъд 10 рӯз аллакай тез хурда мегиранд
муддати 4 моҳ аллакай тайёр шуда мемонад. баъде ки тайёр шуд шумо ҳам ба фурӯш мебароед, ҳам биягумус болои вақте ҷудокунӣ ба 10 квадрат 1 килограмм шакарро гирифта мерезед, ҳам ба рӯ мехезанд дар давоми 2 рӯз. аллакай шумо 10 сантиметри рӯро гирифта ба фурӯш мебароред ва так биягумус ба худатон мемонад. биягумуса гирифта аз элак гузаронда мегиред, мефурӯшед. аллакай биягумуса дар 10 квадрат 1.5 тонна биягумус дар давоми 4 моҳ мебарояд. аз шумо аллакай аз биягумус ҳам фоида дида метавонед. мисол дар ҳозир дар айни ҳол нарх аз 5 сомонӣ то 8 сомонӣ фаҳмидам ки онҳо фурӯхта истоданд. мо худамонам фурӯхтем то 4.5 сомонӣ фурӯхтем, барое ки аз мо истеҳсоли деҳқонӣ аст. бисёриҳо гирифтанд, аз хона гирифтан бурдан. аллакай мо успеҳ накардем. биягумус як ду кас пурсиданд, аллакай надоштем. ҳар касе ки кардани аст ҳатман ин бизнеси ояндадор аст. касе натарсед. бисёриҳо занг мезананд, мо чӣ хел мефурӯшем, чӣ хел кардам, ин кардем, ба кӣ мефурӯшем. ин натарсед. тарсиш чи ризқдиҳанда Аллоҳ аст. карвон зиёду ризқ аз ҷудо аст мегӯяд ки ҳамон хел шумо метавонед ба ҳар кас фурӯхта метавонед. аллакай шумо ки сёмка карда мефуред, анҷо клиент худашон ҷамъ мешаванд. ки маҳаллатон агар медонистагӣ бошад, деҳқон, парникар бошад, онҳо худашон ҳатман медонанд аз ин чиз, бохабар мешаванд. баъзе одамон намефаҳманд, мефаҳмонед, ҳақиқатан ин ҷавоб мегӯяд. бепул медиҳед, ҳамин таҷриба мекунанд, мебинанд натиҷара, ҳамонро баъд худашон харидор мекунанд. мо ҳам кардагӣ ҳастем. одамон худашон омада аз мо пурсида истоданд. аввал пурсиданд ки аз ин фоида дида намешавад. ҳозир худашон хобча гирифта омаданд, аллакай набуд. ин чиз мо гуфтем биягумус аллакай тамом шуд, успеҳ накардем гуфта ҳамин хел гуфта монанд. мо дидан ҳақиқатан фоида дидем, барои ҳамин боз кардани аст. ҳозир шакли биягумусро ба шумо нишон медиҳем. ана бародарон, ин ҳамин биягумусе ки истеҳсол аз кирм мебарояд. ана ҳамин биягумуси тоза табиӣ, ана ҳамин кирм баромадагӣ. ана ҳамин 40% бояд намӣ дошта бошад. ин 40% намӣ ҳақиқатан орд мешавад. 40% намӣ дошта бошад. ба фурӯш аз фурӯш гирифта метавонед. дар як халта 40-42 килограмм мебарояд. ҳозир мо боз нишон медиҳем. бародарони азиз, ҳамин аз нол мо сар кардани ҳастем. мегӯям бисёриҳо занг мезананд, мегӯянд ки мо аз нол сар кардани ҳастем ҳамин бизнеса. чӣ хел кунем, аз куҷо ба куҷо сода карда фаҳмон мегӯяд таҷриба. мисол поруби 3-4 моҳ гузаштагӣ харид мегӯем. 3-4 моҳ гузаштагӣ чӣ хел мешавад? ана дар ҳаминҷо мо оварда мондагӣ ҳастем. ҳама дида метавонанд. поруби 3-4 моҳ гузаштагӣ аллакай бу надорад. ино 3-4 моҳ гузаштагианд. чӣ хеле ки мебинед дар ҳаминҷо як камаз аст. як камаз поруб дар айни ҳол нархи стандарт 1500 сомонӣ мебошад. 1500 сомонӣ. мисол шумо ба биоректори худатон мисол як камаз ба 60 квадрат мерасад. шумо чанд квадрате гирифтани ҳастед? мисол агар шумо 1 квадрат гирифтани бошед, 2 тилишка мегиред. 2 тилишка аллакай ҳам ба озуқаш мерасад, ҳам ба худаш мерасад. як тилишкаро гирифтед, шумо мебаред дар он ҷо як маротиба, агар 3-4 моҳ гузаштагӣ бу надорад, бу надошта бошад, як маротиба мешӯед, як рӯйгардон карда бо як маротиба дигар мешӯед. аллакай намӣ мебарад, 80% ки баромад намӣ. онро гирифта гедашро биоректор мекунед, семблок мегиред, ё ки худатон чӣ хеле ки маъқул аст, ҳамон қадр дар ҷои маъқул мемонед. кирмро оварда дар болои ана ҳамон поруб мепошед. мерезеда ба 10 квадрат бошад, 1 квадрата мерезед. аллакай худашон зиёд мешаванд. онҳо кор карда худашон мегӯяд. дигар шумо ягон чиз намекунед, фақат намиша мебинед, тамом. онҳоро худатон андохтан дар кор нестед. фақат як маротиба медозед, ба худашон коркард карда мегиранд. шумо фақат ба намиш нигоҳ мекунед. баъд ба ҳамин намиш баъдтар ба хунукӣ камтар нигоҳ мекунед, ки ҳамин хунукӣ набошед. камтар агар килонкаи сиёҳ дошта бошед, аз болояш партоед, дар торикӣ инҳо бисёр кор мекунанд, тез кор мекунанд, шабу рӯз кор мекунанд. чӣ қадаре ки торик бошад, ҳамон қадар биягумус тез ва зиёд истеҳсол мекунад. ана хел зиёд карда аллакай шумо поруб ки зиёд шуда мегирад, боз озуқа дода зиёд карда метавонед. аз нол сар кардан бошед, якум порубро мегиред, тайёр мекунед. поруби навро мепурсанд, чӣ хел мешавад? ман гоҳ дорам, поруби нав дорам мегӯяд. поруби нав коркардаш қиинтар аст. 3-4 маротиба бояд шӯед. барои он ки амина кислотаҳо доранд, онҳо кислотаро чашм ки надоранд, онҳо месӯзонанд, хӯрда наметавонанд, истеҳсолот карда наметавонанд кирмон. барои ҳамин гирифта як маротиба мешӯед, таҳшин мекунед, компост мекунед, ё ки муддати агар 15 рӯза бошад, поруби 15 рӯза. ҳозир мо ба шумо поруби 15 рӯзаро нишон медиҳем. ана бародарон, дар инҷо поруби 15 рӯза аст. яъне 15 рӯз шудагӣ, 4 маротиба шуштагӣ, 2 маротибада аниқтараш.
сеюми маротибаро шуштему он қадар хуб не. Якуми маротиба вақте мешӯед ба калан мегӯянд, кетмон мегӯянд, ҳамин хел як рӯй гардон мекунед, майда карда, боз як бори дига мешӯед. Аллакай аз так мезакаш баромада мебарояд, пешобашон баромада мераванд. Вақте ки баромада рафтанд, кислота дар бадани он намемонад. Боз як маротиба ки шуштед, намишба бушба нигоҳ мекунед, ҳамин хел гирифта, ба даст ҳамин хел гирифта, як маротиба бу мекашед, дар дарун аллакай уно бу надоранд. Вақте бу надошта бошанд, барои кирмпартоӣ аллакай ино тайёранд гуфтагиаш. Барои озуқа доданам мешавад. Барои кирмпартоям мешавад. Ино тезтар тайёр мешаванд. Боз роҳҳояш аст, компост мегӯяд, якташ об таҳширкунӣ мегӯяд, якташ дар рӯйшод мегӯяд. Рӯйшодаш ана ҳамин аст. Дар болои ҳамин бо шланг мешӯянд, ба насоса об зада мешӯянд. Таҳширкунӣ як чуқурӣ меканед. Мисол 2 ба 3 мегӯяд, як порва пур мекунед, ҳамонҷа об сар метиҳед, аз кран ё ки ба насос об сар метиҳед, пур аз об мекунед, як бор таҳшир мешавад. Боз як маротибаи дига мешӯед, об медиҳед, пур мешавад, боз таҳшир мешавад. 3 маротиба дамир корро кардед, аллакай вай дар бадани ӯ бу намемонад. Аллакай вай поруб тайёр мешавад, барои хӯрдани кирмҳо бисёр ҳам осон ва зур мешавад. Компост чӣ хел мешавад? Компост поруве ки аллакай ҳамин поруве ки пусидагӣ аст, камтарак пусидагӣ не, ҳам хел наваша гирифта, дар як ҷо ҷамъ карда, бо килонка рӯйпӯш мекунанд, ҳамаша мепӯшонанд, дар таги килонка дар афтоб гармӣ ино компост мешаванд, ҳамин арақ мекунад, як камтарак об мезанед, он қадар зиёд не, камтарак об мепӯшонед, ҳамин меистод муддати 1 моҳ, 1.5 моҳ меистад, арақ мекунад, арақ худаш мехӯрад. Баъд анон тез мепӯсад, бисёр тез тайёр мешавад ва зур тайёр мешавад. Ду роҳи тез тайёр карданаш аст. Ина дар ҳаво тайёр карда бошед, паҳн мекунед, 20 сантиметр, 15 сантиметр кардан паҳн мекунед, поруви нава мешӯед. Чӣ хел ки гуфтам рӯй гардон ки кардед, ино тез тайёр мекунад. Агар ки баланд бошанд, оно тайёр кардан қиинтар мешавад. Дар миёнаш поруви нав ҳатман мемонад. Ин хел бошад, пору тайёр мешавад, тезтарак паҳн бошад, ҳам бӯяш нобуд мешавад, тез тайёр мешавад. Бародарони азиз, ҳар касе ки харид карданӣ ҳастанд ё ки намефаҳмем, бо мо фаҳмидан пурратар фаҳмидан мехоҳем мегӯянд, онҳо метавонанд ба канали Биогумус Колхозобод, ин канали худам аст. Аз кай гирифтам то ба кай чӣ кор кардам, ҳамаша сёмка карда фаридаги ҳастам. Дар онҷо дида метавонед. Биогумус Колхозобод. Агар ҳар касе ки харидорӣ карданӣ ҳастанд, ба рақамони мо занг мезанед 93 159 92 22, ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунанд. Ин рақами худам аст. Боз ҳам маълумот дар кор бошад, боз маълумот медиҳам. Кирм дар кор бошад, кирм, чизе ки дар кор аст, ҳамон чизо ҳаст дар мо. Метавонед ба мо муроҷиат кунед. Ташаккури зиёд барои эътиборатон. Бо мо бошед ва аз видеои нав бохабар бошед.